Savol: Салом апаҷон, бо шавҳар порно 18+ тамошо кардан иҷозат ҳаст ё не? Не хоҳари азиз, бо шавҳар, бе шавҳар умуман чунин филмҳоро тамошо кардан иҷозат нест. Ин гуна филмҳо, яъне дар он ҷо гӯем ки саҳнаҳои хеле рӯи рост зиёданд ва нигоҳ кардан ба шармгоҳи дигарон, бо бадани лучи дигарон, ин дар ислом иҷозат нест. Агар ин одат шавад, ин ҳамин завқи солиме ки байни зану шавҳар аст, ҳаминро оҳиста-оҳиста аз байн мебарад. Яъне ки то ҳамин гуна филмҳоро набинанд, бо якдигараш зану шавҳар хоҳиш пайдо намекунанд. Ин як гӯем ки вобастагӣ мешавад. Роҳи ҳалоли лаззат бурдан байни зану шавҳар ин бе иштироки дигар нафарҳо, бе чунин тасвирҳо, бе чунин филмҳо аст. Ва вақте ки дар шумо агар ин вобастагӣ, яъне аддиксия мегӯянд дар равоншиносӣ, ин чиз вақте дар шумо агар шуд, чӣ хеле ки гуфтем, оянда ҳамхобагӣ бо шавҳар, бо зан мушкилтар шудан мегирад. Ва агар шавҳар аз шумо хоҳиш кард, бо оромӣ метавонед ина рад кунед ва кӯшиш кунед ки роҳҳои дуруст, яъне ки роҳҳои ҳалоли ҳамун оташи гӯем ки меҳру муҳаббатро дар бистар байни зану шавҳар, инҳоро омӯзед. Ва ҳама инҳоро ман дар клуби занона ба занҳо меомӯзам. Марҳамат, агар ки мехоҳед ки дар ин бора маълумоти бештар дошта бошед, тамринҳо бигиред ки чӣ гуна ҳаётатонро рангоранг кардан, ба зери ин видео плюс гузоред. Ман ҳамаи маълумотро бароятон мефиристам. Ва клуб танҳо барои занҳо аст. Лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.